ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчандта хонаҳо, квартираҳо ва заминҳо қабул кардем, ки пешкашон мекунем бо нархҳои беҳад арзон. Агар шумо дам замин боша, мошин, хона, квартира, техника, аппаратҳо боша, агар дар WhatsApp рекламда 9997 суратоша, видеошаро кунед, рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. Имрӯз 20 август соли 2024 1000 рубл 117 сомону 50 дирам вазъияти рубл безе бачази. Имрӯза навор астай. Хонаҳо ва квартиро аз Душанбе, аз Ҳисор, аз ноҳияи Ҷайҳун, Қумсангир, шаҳри ваҳдати Ҳисору Душанбеву Кулубу Регар, аз ноҳияи Сангтуда, тарафҳои Варзоб, хулас беҳад заминҳо ва квартиро арзон. аз ноҳияи Рудаки Ленинский район замин дорем ва хонаи фурӯшӣ. Баъри шумо бо диққат тамошо кунед. ба хотири пешрафти канали мо Саудо ТВ ҳамин навори зури мода лайкҳоро мезанем, дар канал подписатсия мекунем, эълона сар мекунем бачаи азиз. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кулуб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. Ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. Марама занг зада бортон равон кунед, ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае, ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Қумсангир, Ҷайҳун, деҳаи Навоӣ 2, 450 000 сомонӣ обсвет дорад. анахона манахона бо тамоми санъат, шароитҳои беҳтарин, хуби замонавӣ, масоати бениҳоят калони 19 сотиха, 5 дар хонаи фасон, калидор, ошхона, анҷомхона, кухни баня ва дигарро. рақамҳои дастӣ 5127, ватсапшон 1983. аз номи Саудо ТВ занг занед. масҷид, мактаб, мағозаҳо қаторак, аптекаву дигарро дар пеши ҳамин хона ҳастанд. молбозор дар наздикӣ ҳаст, дар пеши хона. хулас ҳамашон се хонаи калон, як веранд, тарафи дигар бо временкаҳои дигарам духтагӣ тайёра дора мегам, бо тамоми чизу чора, чизе ки дар дохили хона мебинед, ана ҳаминро ҳамаша мемонанд, мебуранд, мераванд. 450 та муомилаи хуб дорад. ҷойи обӣ, ина агарот, мана агарот, ҳавлии калон, чойлоби зур, маълумоти пурра бачакои азиз, касоне ки аз тарафҳои ноҳияи Ҷайҳун, Қумсангир хонахар ҳастен, ина марамад 19 сотих 3-4 акавдодар бигирен, мақсад ҷидо мекунен, аддени беҳтарин хонаҳо мекунен, зиндагӣ мекунен. хулас нашоти хона дастӣ, WhatsApp 1983 занг занед бачаи азиз. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае, ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол, масоати 6 сотиха, дар хона 270 000 сомонӣ бо муомилаи хубам дорад. 67 17, ватсапшон аз номи канали мо занг занед. ҳамом, ошхона, кухни, оғул дорад. хона гирду атроф маҳкам кардагӣ, инами састани савдош мекунанд. 270 бо муомилаи хубам дорад бачаи азиз. касоне ки лайкҳоро намонден, лайкакҳоро бизанен, дар канал подписатсия кунен. бовар дорам ай ҳамин канали Саудо ТВ номер 1 ягон хонаҳай, ягон мошинай, ягон квартира арзонай иншоалло ба қаб мекунем бачаи азиз. хулас худотон бо нашоти нархи ҳар як хона зангават кард, чахчах карда бигирен. 270 мега муомилаи хуб дора. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол, ана ҳамин хона фурӯхта мешавад бачаи азиз. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае, ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, деҳаи Арбоб Хотунда қарор дорад. аз дарвоза дохил ба хона мешавем бачаи азиз. ина ҳамин ҳавлӣ бояд чи дарҳол савдо шавад. 2 комната, масоати 2 сотиха.
ин ҳамеҷа хулосига бача азиз. об светш камбуд надора. 250,000 сомонӣ муомилаи хубам мекунем ша. ватсапшон да 53 аз номи Сауду ТВ занг занем бача азиз. касоне ки хонаву замин квартира дорен, ранги ҳами бародаро видеонавори тоза када хушукненда мода дар ватсапон 99-97 дар аввали навор мондагай рӯйкне рекламаш бекунем. Нашоти хона ду комната 2 сотих обсвет 250,000, ватсапшон да 53, наздикиша мактаб, балниса, масҷид, аптека, мағоза ҳамаш ҳастай. ремонти хона миёна чиқаре ки дар видео дидестем баша азиз. ина маромат касоне ки мехарен нами хонара 250 тада душанбеда ноҳияи Синода деҳаи Арбоб Хотунда қарор дорад. маълумоти бештар занг занед бача азиз. мегзарем ба чорумин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ ҳастанд ки дар ноҳияи Рӯдаки Истиқлол 4 дачаҳои Файзалида қарор дорад. 2.5 сотих замин масоҳат нархша 60,000 сомонӣ мегам. муомилаи хубам дорад бача азиз. ин ҳамиҷа бояд чи фавран фурӯхта шавад. мардум ҳама зиндагӣ доранд дар назди участка. зиндагӣ мақсад гирдвана соседо ҳама ҳастанд. мактаб, масҷид, мағозаҳо наздикишда қарор дорад дӯстон азиз. гирдаш мақсад ҳамсоя ҳама хона кардаган пони забор гиртагӣ тайёр ракай участка нами састани пеши раҳ нами қадар мақсад савдо мешавад. 60,000 ихели нарх бачаҳо камайда. гирдаш пашти маҳкам кардагӣ. хулас маълумоти пурра ватсапшон 2519 занг занед. эълони панҷум бачаку азиз. квартираи фурӯшӣ дар Кӯрай аз территорияи шаҳри Душанбе ай 27 то 30 квадрат боша мегирем мега то 210,000 сомонира. сум дар Кӯрай ҳамиқада мақсад ҳамиқад сум тайёрай мега. касе ки дорад 210,000 наличи дорум занг бизанен. ватсап +7 926 да метонен муроҷиа кунен. ҳами 27 то 30 квадрат боша агар мехарам мега то 210,000 ай тарафҳои Душанбе дӯстон азиз. ина касоне ки дорен хеле шансо мақсад умуман нестай. ҳами акамонда мақсад квартира дар Кӯрай занг занед мехара квартиратона. шашумин эълони рӯза. хонаи заминӣ ё квартира Айқурған, Душанбе, Рӯдакӣ дар Кӯрай то 150,000 сомонира. наличи дорум мегирам мега +7 904 607 7357 ватсапда нависен. хонаи заминӣ ё квартира Айқирған, Душанбе, Рӯдакӣ, Ленский аями ҷо дар Кӯрай. бачаҳко азиз бо диққат гӯш кунед. касоне ки дора ина ватсапшонда то 150,000 мегира. доштагии нафаро ин шансора фақат аз канали Сауду ТВ меёвем. касе дар Кӯрай хеле рекламашон мекунем дохоҳад меёва. ҳафтумин хонаи фурӯшӣ имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастад ки назди ҳавлигӣ дар Русия Тверская област район Рамешки Дерево Алексеевскида қарор дорад. 37 сотих масоҳати бениҳоят калон. 8,5 гектар. 4 хонаи фасони замонавӣ 1,700,000 рубли русӣ. +7 925 377 3006 ватсапшон нашоти ҳами хонаи гарени мақсад занг занен. мактаб ва стадион детский площадка дар назди хона 60 метр масоҳат дора мега. разница раҳ хонаву мактаб масҷиди дигаро. об свет мушкил нестай. ҳамсоҳа ҳама бачакои тоҷикои худмона мега. пони соседо бач мегӯй дар ягон клуб ё ки дар Қирғана данғараем. хулас ҳами хеле ҷо айда бародар азиз. назди раи калон беҳтарин ҷои хуб 200 километр аз Москва то ҳами хонаи мура мега раҳ разница дора. ҳай ҳаматон медонед тарафҳои Русия ҳама ҷош иншоалло ободай. ина касоне ки харидор ҳастен ҳами якада рақамҳои 3006 ватсап шонай ки хеле шансо умуман нестай бача азиз. фақат занг занен бигирен ша. ремонти хуби замонави беҳтарин. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ.
хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ҳисор маҳаллаи Уртабуза қарор дорад. масоати 6 сутиха 3 дар хонаи фасон кардагӣ нархса 185 000 бо муомилаи хубам мекунанша. ватсапшон 6151 ёки 9131 ватсап дигари метавонен занг занед бачаи азиз. шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз, кӯчаи Масҷид, кухни калидор бания дора дарунашда. Падвали 3.5 ба 3, хонаҳош 2-таш 3.5 ба 5, 1-таш 3.5 ба 3.5, дески коматам дора, монтаж шкатур кардагӣ об дора, соатакӣ ҳамсояҳо зиндагӣ доранд саседо, свет да пеш ҳастай, мақсад мегирен хонадан мегзаронен, гирди хона маҳкам, забор гирифтагӣ, ҳуҷҷатҳо 100%, 185 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҳамин хонара соҳибаш 195 000 гуфт. ман гуфтам ки арзонаш ки бародарҷон, хеле нарх мақсад камтар қиматай, хушо баҳолаш гуфт ки майли 10 000 камаш мон, бо муомила ҳам ҳозир мекунад бо далшӣ. хоҳишай ҳамаи нафаре ки хонафурӯш ҳастен, бовар кунед баъзе апашкҳо аз Русия занг мезананд, гирья мекунанд ки 5 солай 6 солай ман дар Россия мега як хона харида наметавонам. инсоф ҳам камтар кунед бачаи азиз. инсоф чизи хубай, мардуми хонафурӯш, қимат намонед нархотона. бовар кунед падвала гирифта хона ка фурӯхтесанд. хафа нашена, ҳақиқате бачаи азиз. нӯҳумин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ ҳастае, ки дар ҷамоати Гулистон, деҳаи Санг-Туда, хонаи 317, нархша 129 000 сомонӣ мега, бо муомилаи хубам дора. 3 сотих замин дорад. хоб 129 000 3 сотих замин, инамиқа нарх ина пажалса, касе ки мехара марамат. ҳамин нархҳора соҳибои ҳамин хонаҳо мемонанд, мо ҳамин хел мехонем бачаҳо. ҳамин ака агар мақсад бигӯяд ки 200 000 мон, чунки соҳиб мулк ҳамин одаме мо ҳам мемонем. Дигар чӣ илоҷ? нашоти хона ватсапшон 74 ахираш 62 ахираш дастӣ 82 ахираш занг занед. Масҷид, магазин наздикша ҳастад. даҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, район фабрика Истиқлол 14 қарор дорад. 6 сотих масоат, 2 дар хона, 150 000 сомонӣ, бо муомилаи хубам дора. 1.5 меган, саводои хуб мекунанша. Истиқлол 14 ана ҳамин хона фурӯхта мешавад дарҳол ба 150 000 сомонӣ. калидор дора, ҳаммому ошхона дора, документҳо 100%, дарвозаи фасон, ҳавлӣ равинен кафелчиндагӣ. кафелчиндагӣ ҳавлӣ 6 сотих масоат, дарахтошон калон калон, хонаҳо итараф фасонака вардоштагӣ. маълумоти пурра 6006 аз номи Савдо ТВ занг занед бачаи азиз. мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки назди ҳавлигӣ 3 комната масоати 3 сотиха дар Душанбе, ноҳияи Фирдавсида қарор дорад. ина ҳамин хонача 3 комната дошт, боз 3 сотих, 220 000 муомилаи хуб дора. хонаи фурӯшӣ воқеъ дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Шайнак 5D, маҳаллаи Шайнаки 5/2, 3 ҳуҷра, ҳуҷҷатхона, ҳаммом алоҳида. хоб камтар ҳавлӣ дорад. маълумоти пурра занг занен, ҳуҷҷатош мега 100% ҳастай. касе ки мехара ватсапшон 33 74 аз номи канали мо занг занед бачаи азиз. нашод лайко боша, агар ҳамин лайко бепла аз шумо ҳичи намерава. як дона лайка бизанен, баъдан навораи моро дағжи тамошо карда бигирен. мегзарем ба 12-ҳамин хонаи фурӯшӣ. аниқтараш дачаи фурӯшӣ бигем. дачаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае, ки 2 комната масоати 7 сотиха, шаҳри Исур, деҳаи Сунбулла, 240 000 сомонӣ, анапар манапар, 240 000 рақамҳои дастӣ 8606. дача мақсад документ кардаги техпаспорт дора, сауна, бассейн, хоб кухни ҳастай, хулас ҳамаш кладовка кардаги, холодильник дора,
тепли душ ҳастай маълумоти пурра бача азиз. ина рақамҳои ахираш 8606 да оиди ҳами дача зангават ка дӯстон маълумоти пурраша бигирен. аса нафаре ки ака сум доранд хушобаҳошон сум доранд мегиранд. ба ҳамин хотир мо кам кам иношам чӣ мекунем навор мекунем бача азиз. мегзарем ба 13-ҳумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки як комната квартира соколни этаж 20 метри квадратни 7 километр тарафои Фирӯз ноҳияи Шоҳмансур шаҳри Душанбе 140,000 сомонӣ. шумо дар 140,000 ана ҳамин квартира метавонем бихарем бача азиз. соҳиби хона мақсад рақамошон 5858 хона подвал ба ҳама чизош қатъи фурӯхта мешавад. 7 километр остановкаи Фирӯз қади раҳ. ҳамаи ҳуҷҷатҳо қоидавӣ медрӯи зиндагӣ мекунӣ. атаплени ҳам дора. хоб маълумоти пурра занг занед бачаҳо азиз. навори мо ба 13 дона хона тамом шид. зиндаву сарбаланд бошен. лайкора занед. навори бандара дар чипо тамошо кардан мегирем бачаҳо азиз.